нархҳои билети ҳавопаймоӣ гарон шуд. холбаш холбашев эълон кард ки бегуноҳ аст ва тамоми айбҳои додситонӣ тӯҳматанд. дар шаҳри челябински русия як муҳоҷир аз тоҷикистон бо ҷурми педофилӣ ба 6 соли зиндон маҳкум шуд. зиёда аз 1000 муҳоҷир аз шаҳри санкт-петербурги русия ба ватанашон ронда шуданд. сергей лавров, вазири корҳои хориҷии русия, ки амрико таҳримаш кардааст, ба ню-йорк меравад. дар нуқтаҳои фурӯши билетҳои ҳавопаймо дар тоҷикистон қиматшавии нархи билетҳо мушоҳида мешавад. хусусан як моҳи охир нархи билетҳо нисбат ба моҳҳои қаблӣ ба таври назаррас боло рафтааст. агар як моҳ пеш нархи билети самти душанбе Москав аз 3 то 4000 сомонӣ нарх дошт, ба 5-15000 сомонӣ ҳам бо мушкилӣ пайдо мекунед. баъзе аз намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоии русия дар тоҷикистон инро ба зиёдшавии талаботи мусофирон рабт медиҳанд. гуфта мешавад чунин вазъият на танҳо дар тоҷикистон, балки дар тамоми минтақа ба мушоҳида мерасад. дар сомонаҳои расмии ширкатҳои ҳавопаймоӣ билетҳо ба хатсайри душанбе Москав аз 4800 сомонӣ $472 сар мешавад, аммо ба ин нарх дар ҳеҷ куҷо билет пайдо карда намешавад. дар нуқтаҳои билетфурӯшӣ билетҳо бо нархи то 6400 сомонӣ фурӯхта мешаванд. генерали боздоштшуда холбаш холбашев гуфта ки бегуноҳ аст ва тамоми айбҳои додситонӣ тӯҳматанд. ҳарчанд ҳукуматиҳо ба холбашев фишор оварданд ки айбро ба гардан гирад, аммо генерал пешниҳоди мақомотро ин бор рад кардааст. дар ин бора бо ҳам гузориши ҳамкорам Сафияро мешунавем. генерал холбаш холбашев пешниҳоди мақомот ба иқрори гуноҳ дар бораи ташкили тазоҳуротҳо дар Бадахшонро ин бор рад карда гуфтааст ки бегуноҳ аст ва тамоми айбҳои алайҳаш аз ҷониби додситонӣ эълон шуда тӯҳмат мебошанд. дар ин бора рӯзноманигор Рустами Ҷонӣ ки хабарҳои Бадахшонро пайгирӣ мекунад, дар телеграм-канали худ хабар дода гуфт, ҳоло мақомот генерал холбаш холбашевро бо 11 банди қонунгунаҳкор ва роҳбари гурӯҳ ҳисобидаанд. қаблан генерал холбашев дар як гузориши видеои амният мегуфт, тарҳи тазоҳуроти Помирро ӯ кашид, аммо дар шабакаҳои иҷтимоӣ корбарон ба ин навор вокуниш карда аксарият гуфтанд ки ин иқрори Холбашев дар ҳолати фишор аз паи шиканҷа ба дасти мақомот омадааст. манбаъ дар идомаи ин хабар афзуда ки 2 рӯз боз дар СИЗОи Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе мурофиаи мавсум ба рӯшониҳо мегузарад. гуфтанист қариб 100 нафар рӯшонӣ моҳи майи имсол баъд аз тазоҳурот дар Вамар, маркази рӯшон, боздошт шуданд. рӯзи 17 май даҳҳо рӯшонӣ роҳи нерӯҳои зудамалро дар Вамар гирифтанд, то дар хору хунрезӣ накунанд. нерӯҳои ҳукуматӣ 18 май ба сӯи мардум тир кушода чандин танро захмӣ карда, наздик ба 40 нафарро куштанд. баъд аз ин мақомоти интизомӣ амалиёти тозакуниро оғоз карда, то 100 нафарро боздошт намуд ва ба Душанбе фиристод. аксари онҳоро ҳукумат террорист эълон кард. дар шаҳри Челябински Русия як муҳоҷир аз Тоҷикистон барои бадрафторӣ нисбат ба як мактаббача ба 6 соли зиндон маҳкум шуд. муҳоҷири 53 солаи зодаи Тоҷикистон барои бадрафторӣ нисбат ба як писарбачаи 13 солаи рус ҳамчун педофил гунаҳкор дониста шуда, ба муҳлати 6 сол ба ҳабси низомаш сахт фиристода шуд. ҳарчанд айбдоршаванда ба гуноҳаш иқрор шуда, изҳори пушаймонӣ кардааст, нисбати ӯ бар асоси моддаи 132 амалҳои зӯроварии дорои хусусияти шаҳвонӣ нисбати шахси то 14 солаи Кодекси ҷиноии Федератсияи Русия парванда боз шудааст. дар 6 моҳи аввали соли 2022 беш аз 1000 муҳоҷири ғайриқонунӣ бо кӯмаки иҷрочиёни судӣ аз пойтахти шимолии Федератсияи Русия ихроҷ шуданд. ҳамаи хилофкорон ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд. гузориши кӯтоҳ аз ҳамкорам Сафия Воҳидова. аз шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия бо қарори додгоҳ 1075 шаҳрванди хориҷӣ ки қонунии будубоши ин кишварро нақз карданд, ихроҷ карда шуданд. тибқи гузориши Санкт-Петербургские ведомости, бештар афроде ки аз Русия ихроҷ шуданд, шаҳрвандони Ӯзбекистон 650 нафар ҳастанд. дар зинаи дуюм муҳоҷирон аз Тоҷикистон 240 нафар мебошанд. 77 муҳоҷири дигар ба Қирғизистон фиристода шуданд. дар байни хориҷиёне ки талаботи қонуни будубош дар Федератсияи Русияро нақз карданд,
шаҳрвандони нигерия, алҷазоир ва куба низ ҳастанд. касоне ки ихроҷ шуданд акнун дар давоми 5 сол наметавонанд ба қаламрави федератсияи русия ворид шаванд. сергей лавров вазири корҳои хориҷаи русия ки ба далели таҳримҳо вурудаш ба иёлоти муттаҳидаи амрико манъ аст барои ширкат ба маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид ба ню-йорк парвоз хоҳад кард. таври хабаргузории рамблер иттилоъ медиҳад владимир путин раис ҷумҳури русия дастур додааст ки лавров ҳайати русияро дар ин сафар раҳбарӣ кунад. намояндагии доимии иёлоти муттаҳидаи амрико дар созмони милали муттаҳид гуфтааст ки кишвари мизбон бояд ба вуруди ҳамаи намояндагони кишварҳои узви созмони милал мусоидат кунад, аммо таъкид бар ин карда ки масъалаи додани раводити амрико ба сергей лавров як кори махфӣ аст.